Очатуна набарем чӣ? Як бор тоқа равем, ҳар думо тоқа. Мон бачам апс мекунам, авқот мекунем, тирӯзам макороя кардӣ, алаф даравидӣ, побел кардӣ, монда шуди бачам. Пир мешидӣ, дига зардола шинда наметонистӣ. Як вақто боло ба болои ҳами шох ба шох ҳами дарахто мегаштем. Раҷабалӣ. Кели? О, Кели. Ҳа, холаҷон. Биё бачам, ҳами косачаи қаб ма зардолу чино. Биёрдамтон кун, холаҷон. Қаб бачам, чин бачам, ҳами зардолу меган бисёр фоиданок ай. Ҳамин инами ғулингуш қоқ мекунӣ бачам, барои дил чӣ қадр фоида дорад. Худо раҳмат кунад хусурма ки хайрат ами дарахтакҳои зардолия шином. Агар ба ин хусури ту мегуфтӣ, ягон дарахт шинондагӣ нестай ба худо. Стаян хола ба маза шида. Хати чинданги кели. Ягар чин бисёртар биёр хур бачам то. Фоида дорад, туда қадат баланд меша, бузбала мешӣ, хушрӯ мешӣ. Чо кардӣ кели? Монда набошӣ. Раҳмат холаҷон, биё холаҷон. Мон бачам апс мекунам, авқот мекунем, тирӯзам макороя кардӣ, алаф даравидӣ, побел кардӣ, монда шуди бачам. Турам я одами. Мон ба худ мекунам. Э холаҷон, чӣ намекунӣ? Авқоти бамаза тайёр мекардам. Бара, бара, бара. Биё ман ту бамаза кунам, ту рав дам гир. Ту рав дам гир. Мекардам холаҷон. Ини рав дам гир, ам качка пус кунем, маълума ки ту монда шуди келин, ёра. Раҳмати калон холаҷон. Рав хӯра. Ёрдам дар кор нест? Не, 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 рав хӯра бача. Майли холаҷон. Салом алейкум, салом алейкум. Тинҷи бобо Шариф, хубӣ? Алейкум салом, шарафи Раҷаб ҷон, тинҷи хубӣ? Саломат бошӣ ака, зинда бошӣ. Марҳамат, я пиёлачӯ ака. Саломат бошӣ, камтар кор дорам, хайр баъд ягон вақт шидем. Монда набошӣ, барори кор ака. О, шербачай дадаш. Ҳаҷи ҷон. Вале рама чиш наёвардам, ҳар кас. Хуб ё биҷиқем? Ай, дадаш омад. Ай, шариата, шари дадаш. Хеле. Чӣ биёрам? Ҳа? Чӣ биёрам? Майли. Биё, бозӣ кун. Ассалому алайкум. Салом, салом. Хубӣ, мадаш? Хеле. Ғамит чӯшаша, а? Олям ғамит, я? Чӣ ҳол дорӣ? Нағз, раҳмат. Ама чӣ? Аятон бировардем. Чиро аёдон бировардем? Як чиза фаромӯш кардем, мардак. Дӯстони азиз, як лаҳза ба диққати хоҳарон, модарон ва апаҷонакҳо мерасонам, ки ширкати Фаберлик барои ҳар як шумо шароити хуби корро фароҳам овардагия, ки шумо метавонед дар хона то мишинен, ай хона наброен, тавассути ҳамон телефони дастиён кору фаъолияти худтона, бизнеси худтона дар хона нишаста пеш бурда, дар як моҳ ками кам аз 3000 сар карда то 15 000 сомонӣ пул ба даст биёред. Барои ба кор қабул шудан диплом лозим нест, забонҳои хориҷиро донистан лозим нест, ягон каса илтимос намекунед, ягон каса пул наметиҳед. Донишҷӯ духтаракҳо 100% метавонед кор кунед. Апҳое ки дар корхонаҳои давлатӣ ё корхонаҳои шахсӣ кор мекунед, шуморо ҳам дополнительно метавонед ки ҳамин маошҳоро бигиред. 2 соат, 3 соат вақтона дар як рӯз сарф мекунед ва ҳар моҳ нем хеле маошҳоро мегиред. Барои ба кор қабул шудан шумо чӣ кор мекунед? Ватсапи золотой директори ширкати Фаберлик апай Шукронабонуда айноми нами додарактон муроҷиат мекунед. Апай ма тамоми нозукиҳои корро нуқта ба нуқта шуморо мефаҳмона, ёд мета ва шуморо метавонед дар оянда ранги ҳами апаҷони ма 15 000, 20 000, 30 000, яъне ки маош ба даст биёред. Дар ширкати Фаберлик кор кардан чӣ хубиҳо дорад? 21 рӯз пас шумо маош мегиред. Ғайри маош ҳар моҳ тӯҳфа мегиред. Ғайри тӯҳфа вақте ки шумо 2 моҳ, 3 моҳ ҳаракат мекунед, дар ширкати Фаберлик директор мешед, дар ин ҳолат аз ҳисоби ширкат шуморо 20 000 сомонӣ тӯҳфа метаҳанд. Инчунин як чалаи тиллои дига аз ҷониби апаи Шукрона, яъне ки ҳамин директортон. Барои ҳамин дӯстони азиз ҳаракат кунед, бинависенаш ва ногуфта намона, вақте шумо дар ширкати Фаберлик кор мекунед, барои таваллуд шудани ҳар як фарзандтон бо 10 800 сомонӣ дига аз ҷониби ширкат тӯҳфа мегиред. Барои ҳамин ҳаракат кунед. Ширкати Фаберлик 100% сертификати ҳалол дорад ва шуморо барои кор кардан тавсия метам. Дар хона просто так нашинед. Ассалому алайкум. Салом, салом. Хеле. Ғамет чӯшаша? Олям ғамет я? Чӣ ҳол дорӣ? Нағз, раҳмат. Ҳама чӣ? Аятон бировардем. Чиро аёдон бировардем? Як чиза фаромӯш кардем, мардак. Чиро фаромӯш кардем? Як чиза фаромӯш кардем. Ака, ҳами як рӯз дасти холӣ бием хона бидроем, сетка надошта бошем, ягон шоколад надошта бошем, ягон хӯрданӣ мурданӣ надошта бошем, баъд сар мекунӣ, а? Мардак, як чиро фаромӯш кардӣ. Мардак, бояд як чиро меовардӣ. Хай бугӯ, чиро фаромӯш кардам? Гап за, ман якҷо медонам иқа кору бор дорам. Ҳамаи чизет овардам, зан, чид намераса. Бо чиро фаромӯш кардам ман? Рост, ҳамаи чиро овардагин, мардакҷоне, ки як чиро фаромӯш кардем. Имрӯз панҷсолагии тӯймона. Яъне ки тӯймона 5 сол шид? Ман 5 сол шид, ага ки дар азобам, а? Шӯхит мекунам, занак. Шукрона ярам ёра бука. Тамом. Чикор кунам? Киҷо? Берун? Дар хона қайд кунем чӣ? Эй, мардак. Тамом. Модара гап за. Либосакуша бупӯша. Як ҷоя мерем. Ёрман буги. Мардак. Мерем, а? Мардак. Тамошо киҷо мерай? А? Очатуна набарем чӣ? Як бор тоқа равем, ҳар думо тоқа. Яъне ки ман ту танҳо, а? Як бора. Яъне ки бемодар, а? Қабулай. Тайёр ша, мерем. Тайёр ша. Хоб. Модари ман нисбати зани аблаҳи ман ин қадар меҳрубонай, ин қадар эҳтиромаш мекунам. Ай хоҳару апаи ман камаш намедонад. Неки як бор фикри модара намекунад. А, бачаҷоно? Биё, бачаҷони ман. Чо карди, шишти бачам? Ши, бачам, шин, ши. Чӣ ҳол дори, бача? Созм, бачам, ами ҳаво гарм, ман кам-кам нафас мегирад ами гармиё, бачам. Аломати пирӣ боша, бачам. Бача, оли инҷо пири, оли иншолло ба ҳамин парвардигор гуфти ҳам гапо туёи наберота мебинӣ. Бо наберота фарзандоша иншолло мебинӣ. Пири оли иншолло ки ҷавонӣ. Мара оли момаам ҷавон ай. Ёри шумо як дарам. Либосота накашиди, бачам? Очаҷон, рости гап, ака, ҳамин мегӯм ки ҳамин келинда як ҳавои тоза буброрам. Ҳавои тоза? Ягон ҷо тамошош барам, ягон ҷо сайр гаштиш барам. Ҷавон ай, ҷавон. Майла, бачам, фарзанди одам ай, бар як ҳавои тозааш бар, як меҳмонӣ бар, ха ҳеҷ гап не, ай сар ҳами кор гири хона фақат ҳами зани ту мекунад. Барака ёба, бачам. Бар, бачам, ҳавои тозааш бар. Ҳами агаро тамом кардааст? Ҳамаша агаро тамизани. Онам як дуяк шакардагӣ нест, ҳамаша хирд мекунӣ. Ман мегӯм наки, наки, оша хирд мекунӣ, а? Не, бачам, зани ту кард. Биё, занак. Занак, аки мерем, тани танҳо. Пешай рафтан, занакҷон, ҳардумон як навор мекунем. Дар навор гап мезанӣ, ки мо имрӯз ҳамроҳи шавҳарам танҳо ба сайргашт мерем ва панҷсолагии тӯймона чӣ кор мекунем? Ҷашн мегирем. Бале. Тайёрӣ? Хоб. Мо имрӯз ҳамроҳи шавҳарам танҳо ба сайргашт мерем ва панҷсолагии тӯймона ҷашн мегирем. Ҳа, беҳтарин гуфтӣ. Ма як чиза нафаҳмидим, мардак. Чира, занакҷон? Ин наворро барои чӣ гирифтем? Занакҷон, ин наворро ман ба ӯ хотир кардам, ки оянда фарзандои мо ки калон шиданд, зиндагии мустақилонада ки қадам гузоштанд, оянда ки ман ту ки келиндор шидем, ана ҳамин фарзандо монда ҳамин наворро пешниҳод мекунем ва фарзандои ма ана ҳамин навори мо ибрат мегиранд ва ба куҷое ки сайргашт рафтанд, тамошо рафтанд, рӯзи тӯйшона, рӯзи мавлудшона қайд карданд, танҳо бираванд, бемаву ту бираванд. А, занакҷон, мерем, занак. Мардакҷон, як дақиқа, бахшиш, мардакҷон, би холамам гирем, би холам нарем, мардакҷон, илтимос. Хоб, майлиш. Хоб, як дақиқа.